дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. қарори ҳукумат дар бораи таъминоти орди витаминдор баъди 6 моҳ. олимони тоҷик баъди чанд рӯз астероиди нав ба замин наздик мешавад. Богданов иқтисоди Тоҷикистонро пас аз пандемия танҳо содирот наҷот медиҳад. таъини роҳбари нави намояндагии Кумитаи Салиби Сурх дар Тоҷикистон. корхонаи полоиши нафт ҳаст, аммо нафт нест. оё Тоҷикистон ба Техаси дуввум табдил меёбад? бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Сабрина Акрамова. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои қарори ҳукумат дастури техникӣ дар бораи бехатарии орди ғанигардонидашударо тасдиқ карда 6 моҳ муҳлат доданд то ин қарор амалӣ шавад. дастури техникии тасдиқшуда раванди истеҳсол, нигоҳдорӣ, интиқол, фурӯш, коркард ва нобудсозии орди ғанигардонидашуда бо витаминҳоро танзим мекунад. бар асоси қарори ҳукумат мақомоти Тоҷикстандарт вазифадор шудааст ки дар ҳамкорӣ бо ниҳодҳои дигар барои татбиқи дастури мазкур чораандешӣ намояд. ба гуфтаи пажӯҳишгарони тоҷик 2 ноябр астероиди нав дар масофаи каме бештар аз 400 000 километр аз замин мегузарад. олимони пажӯҳишгоҳи астрофизикии Тоҷикистон муайян намуданд ки баъд аз чанд рӯз астероиди нав ба замин наздик мешавад. гуфта мешавад астероиди нав ки 2018 VP1 номгузорӣ ва соли 2018 дар Иёлоти Муттаҳида дар доираи барномаи худкори мушоҳидавӣ барои ҷустуҷӯи астероидҳои нави наздик ба замин кашф шудааст. аз рӯи ҳисобҳои ситорашиносон 2 ноябр соати 11:33 вақти ҷаҳонӣ дар ҳудуди Тоҷикистон соати 16:33 ба замин наздик мешавад, менависад Ховар дар истинод ба пажӯҳишгарони астрофизикаи Академияи Миллии Илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Олег Богданов гуфт ки пешгӯҳои тасаллибахши иқтисодии ташкилотҳои молиявии байналмилалӣ барои кишварҳои минтақаи Осиё аз ҷумла Тоҷикистон бо чӣ робита доранд. дар гузориши дурнамои иқтисодии Аврупо ва Осиёи Марказӣ, COVID-19 ва сармояи инсонӣ ки аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ нашр шудааст мегӯяд, иқтисоди кишварҳои Осиёи Марказӣ дар соли 2020 1.7% коҳиш меёбад. ин коҳиши шадидро аз суръати афзоиши соли гузашта 4.9% нишон медиҳад. зимнан Тоҷикистон ва Ӯзбекистон метавонанд аз коҳишёбӣ ҷилавгирӣ кунанд, аммо суръати пешбинишудаи онҳо он қадар назаррас нахоҳад буд. дар Тоҷикистон 1.6% ва дар Ӯзбекистон 0.6% дар муқоиса бо нишондиҳандаҳои соли гузашта мутаносибан 7.5% ва 5.6% мебошад. вазорати умури хориҷии Тоҷикистон аз таъини роҳбари нави намояндагии Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх дар кишвар хабар дод. тибқи иттилои вазорати умури хориҷӣ, хонум Анҷелика Шоп роҳбари нави намояндагии Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх дар Тоҷикистон таъин шудааст. манбаъ афзуд рӯзи 19 октябри соли ҷорӣ мулоқоти муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Музаффар Ҳусейнзода бо хонум Анҷелика Шоп роҳбари нави намояндагии Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх дар Тоҷикистон баргузор гардид. интизории Тоҷикистон дар истиқлолияти энергӣ ба натиҷа нарасид, дар ҳоле ки ин кишвар ба умеди нафту гази ватанӣ чанд корхонаи полоиши нафтро сохта ба истифода дод ки ба сабаби набудани нафт аз кор боз монданд. маводи сӯхт яке аз нишондиҳандаҳои пешрафти иқтисод иҷтимоӣ дар Тоҷикистон аст ки қимати тамоми колоҳо дар бозорҳои ин кишвар ва ҳатто содироти маҳсулот ба хориҷа ба қимати газу нафт рақам зада мешавад. барои мисол, агар қимати бензин 1 сомонӣ боло равад, худи ҳамон рӯз дар бозорҳои кишвар нархҳо боло мераванд. ба ҳамин хотир ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ба арзиши маҳсулоти нафтӣ дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ таваҷҷӯҳи хоса медиҳад, чунки болову поинравии қимати маводи сӯзишворӣ дар кишвар ба
буҷаи оилавӣ таъсири назаррас мерасонад. пас суоле матраҳ аст ки тоҷикистон метавонад ниёзи худ аз воридоти маводи сӯхт аз кишварҳои хориҷиро аз байн бубарад. дар ҳоли ҳозир 1 литр бензин дар тоҷикистон аз 7 то 8 сомониро ташкил медиҳад, ки баробар ба $0.8 аст. барои мисол дар қирғизистон қимати бензин барои 1 литр $0.65, дар қазоқистон $0.56 ва дар ӯзбекистон $0.52ро ташкил медиҳад. шунавандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии хабар ба анҷом мерасад. ба ҳар яки шумо рӯзи хушро таманно дорем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.